бародарон ва хоҳарони гиромӣ, подписчикони беҳтарини мо, инак боз доири як сарояндаи машҳури Тоҷикистон ки ҳамагон мехоҳанд танҳо як сурудашро бишунаванд, вале ин номумкин аст, зеро ин сароянда ба карьераи худ нуқта гузоштааст. мардуми хориҷи кишвар низ ташнаи овози ин сарояндаи маҳбуби дилҳо мебошанд. Комментария ва лайкро фаромӯш насозед. пас мо оғоз менамоем. бо мурури оне ки ба хотири ҳунар омадем, мо боз ба хотири дӯстӣ омадем. Манижа Давлатова 31 декабри соли 1982 дар шаҳри Кӯлоб таваллуд шудааст. Пас аз хатми мактаби миёнаи рақами 8 дар шаҳри Кӯлоб соли 1999 ба факултаи забонҳои хориҷии донишгоҳи давлатии шаҳри Кӯлоб дохил шуда, соли 2001 ба факултаи журналистикаи донишгоҳи давлатии миллии Тоҷикистон ҳуҷҷатҳояшро супурд ва онро соли 2006 хатм кард. фаъолияти эстрадии худро соли 2001 бо суруди «Бо дарё» оғоз кардааст. Манижа Давлатова сароянда ва оҳангсоз Зикри Аллоҳро аввалин устоди худ медонад. Манижа Давлатова ҳамватани дигари овозхони маъруфи тоҷик Шабнами Сурайё мебошад. дар айни замон овозхон ду албом дорад ки ҳардуи онҳо дар консертҳо дар шаҳри Мазори Шарифи Афғонистон сабт шудаанд. ғайр аз он сароянда дар Кобул бо муваффақият консерт дод. Манижа Давлатова хело маъмулу маъруф аст ва ҳам дар зодгоҳаш Тоҷикистон ва ҳам дар Афғонистон мухлисҳои зиёд дорад. یاری رفته باز اومدی بیای سلامت در قدمات بمیرم با چشمی تو اسیرم یاری رفته باز اومدی بیای سلامت آمده ای دیر باز گشت دلت مهربان قلبی مرا جا شده ای ندارم از تو شکایت به تو بهاری من کو مرهم و یاری من کو. дар чанд соли охир сароянда ҳунарнамоӣ накардааст, гарчанде ки ӯ барои сарояндагони дигар сурудҳояшро иҷозаи сароидан медиҳад. Манижа сарояндагони имрӯзро чунин шарҳ медиҳад: ман таваҷҷӯҳро ба саҳна гум кардаам. Истеъдод атои худост. вақте ки ман имрӯз мебинам ки саҳнаи тоҷик ба чӣ табдил ёфтааст, бемор мешавам ва худро тасаллӣ медиҳам ки чӣ қадар хуб аст ки ман дар байни онҳо нестам. қобили қабул нест ки дар таблиғоти телевизионии консерт онҳо дар бораи ҳунармандони маъруф сухан меронанд. дар воқеъ дар баробари онҳо сарояндагони тамоман дигар, яъне беовоз бо фонограмма баромад мекунанд ки онҳоро ҳатто ба саҳна роҳ додан мумкин нест. азбаски шунавандагони мо ба сурудҳои пастсифат одат карданд, фарҳанги миллӣ нобуд шуда истодааст ва инро то ҳол телевизионҳои ватанӣ намоиш медиҳанд ки оинаи ҷомеа мебошанд, завқро тарбия мекунанд. аз як тараф ман нафаҳмидам ки сурудхонӣ ва сарагарм кардани дигарон дар назди худо гуноҳ аст ва инро ба ман устодам гуфт ки ман аз Қуръони Карим дарс мегирам. аз тарафи дигар дӯстони ман на танҳо хоҳиш мекунанд, балки аз ман мехоҳанд ки суруд хонам, зеро ба гуфтаи онҳо ман ба ин кор гуноҳи бештар содир мекунам. мардумро аз ҳаловати гӯш кардани сурудҳои дӯстдоштаашон маҳрум мекунам. ба андешаи ман вақте ки шахс дониста медонад ки гуноҳ мекунад, бо вуҷуди ин гуноҳ мекунад, ин як худфиребӣ аст. аммо агар ман суруд нахонам, зиндагии муқаррарӣ кардан наметавонам, зеро сурудҳо маънои тамоми ҳаёти ман мебошанд. ман дар бораи ислом танҳо нашид мехонам ва паёмбар ба ман қувват ва рӯҳ мебахшад. ин буд суханҳои Манижа Давлатова. дӯстони гиромӣ, боз доири кадом нафар маълумот гирифтан мехоҳед? дар комментария танҳо номашро нависед. мо бошем барои шумо дӯстон наворо омода мекунем. худ ва наздиконатонро эҳтиёт намоед. хайр. دلنوازم عشقی من در فراقت میگدازم دلنوازم عشقی